якум савол ҳамин ки як сухан мекардед дамин одамони даюс устод камтара зиёд не ин одамоне ки рӯзиянд хоҳарашон ё модарашон дар назди як марди бегона мерақсанд устод, хоҳ рӯмол доранд, хоҳ надоранд. ҳукми ҳамин одамо устод дар шариати ислом чиест? бале, дайюс он одаме ки гуноҳи хоҳар ё модар ё духтар ё ҳамсарашро иқрор мекунад. Он гуноҳ фақат фуҳш не, ҳатто арақнӯшӣ ҳам гуфтанд. агар бинад ки масалан хоҳараш ё ҳамсараш ё духтараш арақ менӯшад ё пива менӯшаду гап намезанад, инам дайюс аст. ва инчунин рақс карданаш дар ҳузури дигар мардҳо, касе мебинаду инкор намекунад, мефаҳмаду инкор намекунад, уям дайюс аст. ва инчунин касоне ки медонад ки духтараш наркотик истифода мебарад. ҳоло хеле духтарҳои мактабхон, духтарҳое ки дар донишгоҳҳо мехонанд ё умуми ҳамин духтарҳо мехонанд, хона мехонанд, ино наркоман шудиянд. сабабаш чӣ? сабабаш ҳамин мардҳо мехӯронанд ин чиза. онҳо намефаҳманд дар ибтидо. медиҳанд ин бисёр табата хуб мекунад, настарениҳо соз мешавад, гуфта метиҳанд, ӯ бечора бефам аст, мехӯрад, баъд вобаста мешавад аз ҳамин чиз. баъд дига пул ҷамъ мекунад ё ба ивази дигар, ба ивази танаш ё ба ивази дигар чизҳош ина мехарад, баъд маҷбур мешавад. ё аз ҳар як мардҳо гадоӣ мекунад ҳамин чиза. баъд дига наркоман мешавад. баъд дига аз ҳамин духтар шумо мехоҳед оянда модари фарзандо шавад. ин оянда як модар шуда дигарҳоро тарбия мекунад. ана ҳамин духтара падараш, бародару додарош, шояд бародару додарош яъне дастҳои худо ба тӯши худ мезананд, худошонро марду ба номус мегиранд, намедонанд ки хоҳарашон ханка мехӯрад, хоҳарашон афюн мехӯрад, кӯкнор менӯшад. намедонанд онҳо, чунки ина рӯстӣ ба ҷоӣ мекунад ё кальян мекашад. онҳоям даюс ҳастанд. он даюс бисёр калимаи безеб ҳаст, аз калимаи мазӣ гирифта шудааст мегӯянд баъзеҳо. мо дар бораи даюс як мавзӯи махсус омодагӣ кардагӣ ҳастем. фақат як фурсат ки шуд, иншоаллоҳ як соата суҳбат ҳаст. даюс аз калимаи мазӣ гирифта шудагааст. мазӣ як оби моеъ аст ки дар ҳолати ҳаяҷони шаҳват аз мардҳо ва занҳо ҷорӣ мешавад. ва сабаби даюс аз ҳамин калима гирифта шуданаш ин аст ки дар замонаҳои қадим вақте чанд занҳо ва чанд мардҳо дар як ҷо менишастанд, занҳои номаҳрам бо мардҳои бегона, бо баробари дидани зани бегона аз як марди бегона мазӣ ҷорӣ мешавад, аз баданаш мазӣ ҷорӣ мешавад ва ин шавҳараш ҳам ҳамин ҷо ҳузур дорад. ин шавҳар ба ҳамин амал розӣ ҳаст, чунки розӣ намешуд намеовард занаш. бисёр ҳодисаҳо шудагӣ аст ки баъзе бачаҳо чанд нафар якҷоя шинак гап доштанд, 5 нафар 10 нафар менишастанд, ҳар ҳафта як маротиба ё як моҳ як маротиба ош мехӯрданд, таом мехӯрданд. баъд касе ё шайтон ба воситаи каси дигар ё кадом як шайтони инсӣ маслиҳат медиҳад ки биё, мегӯяд ҳам занакоям биёрем ки ҳар рӯз мо допрос дорем. гуфта занакоям куш мекунанд, яъне ҳамин 10 кас бо занҳошам мебиёрад, 20 кас мешавад, дар як ҷо нишаста гап мехӯранд. ана баъд фалония занаш зур будай, ин мардака табиаташ ба зани дигарон нигоҳ мекунад. дилхоҳ мардак, табиати мард ҳамин аст. хеле нагӯед ки фалони мошоаллоҳ худотар вай нигоҳ намекунад, бинобар ин зана биёред. вақте ки зана овард, баъд ана то куштора расид. фалони ба зани фалони инҷа маъқул кард, дигар бо инҷа суҳбат ом мешавад. бемалол ҳама бо ҳамдигар ҳаққи чахчах кардан дорад. заната оварди дигар чӣ хел мегӯӣ ки нигоҳ накун ба зани ман? ё як кас ба занат нигоҳ кард, чӣ хел нигоҳ накун мегӯӣ, ту худат овардию ҳаминҷо. бо вай 2 соат зебу зинат кардагаи худаше пеш аз инҷа омадам. ино даюси тоза ҳастанд. ҳамин касе ки занаша ба пеши мардако ё баъзе бародаро ҳастанд, масалан занаш пеши меҳмон ба чой мебиёрад, занак мебиёрад, чое мемонад, мебаравад, тоҳош нимостин баданош метовад, гардана. инам даюс аст. марҳамат, ин сухана гиред ба тамоми дунё давр занед. магар сухани дурӯғ гуфтам? ман аз нигоҳи шариат сухан мекунам. яъне дар шариати ислом ҳамин одамҳо
هر آدمی که زنش در گناه یا همین بچه‌هایی که زنش توی میکند فرته میپوشد در پیش مردم میبره هم اومده به اون زنک کلین نگاه میکنه اینم دیوس و دیوس به جنت نمیدراید و این دلالت میکند که دیوسی گناهی کبیره است چون که تعریف گناه کبیره این است که هر گناهی که به دوزخ وعده شدگی هست یا اینکه از در آمدن به جنت محروم کرده شده باشند دیوس لا یدخل الجنه دیوس به جنت نمی دراید اینا گناه کبیره هست یا به عذاب وعده شدگی هست عذاب علیم یا حد هست مثل دزدی اینا دیوس هم گناه کسی دیوس هست یعنی گناه کبیره دیوسی این گناه عظیم هست برادران بنابراین راضی نشوید که همسر شما یا کسی دیگر برید مثلا همسر زیبا کردید فسان کردید و به باغ برآوردید کرته‌هاش تنگ است نیم عریان است و مردکو نگاه کرد و چیکار میکنید نگاه نکن میگویید غضب میکنید باید غضب کنید لیکن شما خودتون وی برآوردید یعنی به نمایش برآوردید بگذار کن بینن دیگران انا وقتی که دیگران میبینن شما این کار نمیکنید شما دیوس هستید همین برآوردن خودش هم دیوسی است